ассалому алайкум тамошобинони азиз, мухлисон, муҳиббон ва дӯстдорони ҳамешагии шабакаҳои иҷтимоӣ. Ва мо имрӯз як суҳбати вижа дорем. Ин суҳбат агар гӯем ки идомаи мантиқии суҳбати пешин хато намекунем. Аслан ҳамин барномаи мо маншаъ аз ҳамон барнома буд. Охири барнома каме суҳбат кардем. Бояд блогерҳои мо кадом мавзӯъҳоро матрах кунанд, чӣ навор бардоранд ки онҳо масалан ҷолиби диққат бошад ва аз ҳама муҳим шаъну шарафи миллати тоҷикро пас назанем ва аз таърихи он гуфта бошем. Ассалому алайкум мегӯем. дуруд ба шумо низ, чун пеш аз мегӯянд мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем ассалом. ва аз чӣ шурӯъ кунем дӯстан? ман фикр мекунам ки нахуст мо як маротиба аз ҳамон блогҳои аз ҳамон блогерҳое суҳбат кунем ки имрӯз мо ё намехоҳем ё ин ки мехоҳем ки муҳтавошон дигаргуна бошад. ва пас аз он албатта чун як чиро рад мекунӣ, як чиро танқид мекунӣ, ҳатман пешниҳодҳои худатро дошта бошӣ. бояд мо чанд пешниҳоди хешро низ барои тамошобинон пеш қарор дошем. аввалин чизе ки мо танқисӣ мекашем дар ҳамин хусусан блогиро, ҳар маводе ки лозим аст интернет ворид шавед, русӣ, англисӣ ё ба ҳар забон ҳаст. ҳар мавзӯъ чи илмӣ аст, чи иқтисод, кадом намуде набошад медоред ҳаст, аммо тоҷикӣ нест. баъдан барномаҳо ҳаст, рӯҳияи инсонро баланд мекунад, барои варзишкар, барои соҳибкор, яъне мотиватсия мегӯянд, рӯҳиябардор ба тамоми забон ҳаст, аммо мебинем кам аст. ё масъалаи техникӣ, баъзан чизҳои техника ва технология, умуман тамоми чиз ҳаст, чӣ қадар содда ва осон аст, мегиранд фақат тарҷума мекунанд. ҳамин чиз дар мо намерасад. ҳамин блогерҳо нест нафаре ки гирад ҳамон чизро тарҷума кунад. гӯш наандозад он нафарое ки мегӯянд ки ту дуздидӣ, ини фалониро гирифтан. Не, муҳим расондан, яъне гирифта ҳамонро ба муҳити мо. ҳатто баъдан дидем ки баъзе барномаҳоро гирифтанд, дар тоҷикистон кардан, аммо муҳиташро ба назар нагирифтанд, яъне маданияти моро, фарҳанги моро, дини моро назар нагирифтанд, дарҳол зери таъхиру баъдан чизҳо қарор гирифтанд. бале, ба назари ман диловар чуноне чанде пеш як тадқиқот ҳам нишон медиҳад, забони 28% забони интернетро забони англисӣ ташкил мекунад ва 24% забони интернет забони хитоӣ аст. ҳамагӣ 11% забони интернет забони русӣ аст ва баъдан дигар забонҳо ва дар 0.3% забони мо дохил мешавад, яъне забони мо ва дигар забонҳое ки чӣ. ва ин мазмунаш чӣ аст? Мазмунаш он аст ки воқеан мо блогерҳои зиёд дорем. Блогерҳое дорем ки масалан дар Русия, дар Аврупо кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд, умр ба сар мебаранд ва ҳамеша чӣ кор мекунем? мо кореро анҷом медиҳем ки мо аз пайи он забоне меравем ки бештар подписчик меорад, бештар тамошо мебиёрад. барои ҳамин нахуст хоҳиш карда мешавад ки ҳар чизе ки омода мекунем, ҳамин блогерҳои мо ҳар чизе ки омода мекунанд бо забони тоҷикӣ, бо забони тоҷикӣ. агар хоҳиши забони русӣ дошта бошанд, чуноне ки шумо низ як канал доштед дифилм бо забони русӣ, агар хоҳиши забони русӣ, забони англисӣ доранд, пас дубликати онҳоро ташкил кунанд. лекин ба андешаи ман имрӯз ҳамон ғурури миллии мо бояд ҳамин гуна таъсир гузорад ба блогерҳое ки ҳар чизе ки таҳия мекунанд бояд бо забони тоҷикӣ таҳия кунанд. мо медонем ки шумо таҳияи филми тоҷиконро оғоз кардед, рафтаи судас, кор рафтаи судас ва сабти аудиои китоби бисёр ҳам бузурги мо тоҷикон. агар шумо ин корро намекардед ҳамчун блогер, шумо ба кадом роҳ мерафтед? шумо чӣ корро анҷом медодед? диё кунед, ҳозир агар ки гӯем боз ба он барнома такрор мешавад, чун он чизе ки ҳозир мо шумо гуфтем, ин яке аз қисмаш буд. агар баргардем аз чизи муҳимтарин ки сайёҳӣ аст, барои тамоми кишвар ҷамъи бузург аст, яъне маблағи зиёд мебарад барои пешрафту ваз, ин чи аст? туризм аст. мо ҳамин чизро дорем, аммо манзараҳои зебо дорем, об дорем. хусусан бед як чиз махфӣ нест. ҳамин ҳеҷ кас натонад, мардуми хуҷанд метонад ҳамин шаҳри хуҷанд, ҳамин атрофаш, ҳамин шаҳрро шаҳри сайёҳӣ кананд. дар ҳақиқат ҳама медонем ҳамин мардум метавонанд ҳамин чизро кардан. пас дар мо блогерҳое нест ки манзараҳои зебои моро муаррифӣ кананд. як дафъа ёд доред, гуфта будем
история аст инстаграм история мекардем дар шаҳри хуҷанд дар фалон ҷо мардум мегӯяд ту дар туркия аст ё мегӯянд дар дубай аст ё дар фалон ҷо охи медонад ҳамин ҷо аст тоҷикистон аст мегӯяд чӣ хел ин гуна ҷойҳо дорад агар ҷустуҷӯй кунем хело зиёд аст дар бораи сайёҳӣ чун мегӯем бо намехостам такрор гап занем дар бораи сайёҳӣ нест یعنی اگر شما این لایه‌های بزرگ دارید اگر نمی‌کردید حتما حتی از همه خوبترش این که بینید که تمام منطقه‌های ما لهجه خود دارند خوراک خود دارند لباس خود را دارند یک رفتار خاص خود را دارند من کوشش می‌کردم همینها را روشن اندازم چگونه خوراک‌ها دارند چگونه طبیعت دارند هر کس موافق خودش چون چی قدر منطقه های ما گوناگون است اطراف این داخله میکردیم بعدا لازم میشد بعد ترجمه میکردیم روسی یاد داره اگر که تاجیکستان زنید در این شبکه اینترنتی فقط هم یک موسیقی میره دو سه بیناها رو نشان میدن تمام اما چیزایی که ما گفتیم اگر که توی ها رو نشان دیدن معرکه ها رو چگونه عروس آوردن و این کرنه و سرنه اون شو با بازی هایی که من پیشتر میدیدم ҳамин рӯза ҳозир дубора зинда шуда истод бо ҳамун пиёлаҳо чӯбча давр мезану баъдан ду мисол дар тақиёти суханҳои шумо ду мисол якум вақте мо филми сайёраро ангаз мекунадро дар деҳаи угуки новиди гаштиш бардоштем қурбон собир таҳмина раҷабова тағоимурод розиқов хуршед мустафоев яъне ҳунармандони рақами яки тоҷикистон дар ҳама ҷо буданд ва вақте рафтан манзараро диданд обро нӯшиданд нонро хӯрданд картошка ва хӯрок ва дар як навори видеои ки дар дасти ман маҳфуз аст қурбони собир гуфтанд ки мо тамоми минтақаи тоҷикистонро гаштем лекин ин хел нони болаззат ин хел хӯроки болаззат ин хел шири болаззат қурити болаззатро ман нахӯрдам яъне ин бисёр як вай буд як баҳои баланд буд яъне ин сайёҳии дохилӣ туризми дохилӣ дар мисоли туризми хориҷа дирӯз як дӯсти мо аз томск денис бевс омадагӣ буд ва ҳамҷоя як тӯй рафтем то як дӯстамо рафтем ва вай воқеан ҳамон чӣ хеле ки шумо гуфтед карнайро масалан ҳар як нуқтаи ҳамон суҳбати мо ҳар як нуқтаи ҳамон базмро вай навор бардошта истодаст мегӯяд ки чӣ қадар шумо урфу одати аҷиб доред масалан карнайро масалан шунида будааст видео дида будааст лекин якумин маротиба мебинад гарчанд барои мардуми мо як чизи оддӣ аст лекин барои мардуми хориҷа барои мардуми сайёҳон ин вай аст ин як чӣ мегӯем як мӯъҷиза аст гӯё як мӯъҷиза аст ва мутаассифона инро на ҳар кас дарк мекунад сайёҳӣ ки гуфтем ғайр аз сайёҳӣ бу бисёр гиёҳҳо дорем гиёҳҳои кӯҳӣ дорем хело зиёд ҳастанд дар бораи табиат яъне дар бораи алафҳо чӣ фоида дорад чӣ зарарҳо дорад ва умуман ин атроф ва боз чӣ буд дар масъалаи гиёҳ як чизро бояд гуфт воқеан мо дорем шахсое ки онҳо гарчанд табиб нестанд лекин дар бораи гиёҳҳо он қадар бисёр медонанд ки масалан ман як ду се нафарро мешиносам ки худашон баромада аз кӯҳҳо гиёҳҳоро ҷамъ мекунанд дидед шумо медонед моҳо намедонем дар хонаводаи худ дору намехаранд аз ҳамон гиёҳҳо сиҳат мешаванд тамоми ҳамон аҳли хонаводаашон хоҳ босавил мешавад хоҳ фишорбаландӣ танҳо гиёҳ истифода мекунанд ё ки як нозукӣ дигар аст ки ҳамин рӯза худаш дар яке аз мағозаҳо будам як кампир як харид карда омадааст як чизашро гирифта мегӯяд ҳамин моҳлаташ гузаштагӣ як просрочный гуфта истодааст ҳамина ман иваз кунам фурӯшанда бошад чӣ хел чӣ гуфтам биби гуфтам шумо мақомоти дахдор ҳозир занг занед гуфтам ин мумкин нест ин чизҳое ки мисоли оддӣ чизи ҳамин сурокаш будшудара ки инсона заҳролуд мекунад мегӯяд отравид мекунад чио мекунад вай кампири бечора омадааст ки ҳамина вай кунем вай фурӯшанда бо як нозу низ гуфтам ин додувое ки кардам ҳама давид омад гуфтам чӣ кор мекунед шумо мардума дар россия дидем дар чандин кишварҳо дидем ки махсус ҳастанд блогерое ки рафта фақат ҳамин чизҳоро бисёр дӯст доштанд мегиранд интихоб мекунанд ва баъдан мақомот занг мезананд мегӯянд ки биёед ана чизҳои муҳлаташ гузашта шуда охир ҷомеаро аз ин чизҳо камакак вай кардан лозим аст ман бовар дорам ҳамин мағозаҳои мо шояд хело зиёд бошад хело зиёдое ки муҳлаташ гузаштагӣ аст ҳама мегӯянд эътибор намедиҳанд ман худам чандин маротиба хел шудагӣ ман эътибор надода гирифта хона меборам ё як рӯз мондааст ё ки гузаштагӣ аст ин гуна ҳолат дар бисёр одамош мутаассифона ҳамин гуна блогерҳо бояд ҳамон ҳуқуқи истеъмолкунандаи ҳар як нафарро бояд гӯям масалан мо қонун дар бораи ҳуқуқи истеъмолкунанда аст ки ҳар як ҳамон мо чизе ки истифода мебарем аз нигоҳи қонун вақте ки мо бармегардонем
фурӯшанда бечуну чаро бояд ё маҳсулотро гирад ба ҷош иваз кунад ё ки маблағ бодиад. Не барои чӣ мақомот занг назанад? Метавонад Ки занг вай- занад, не, охи- метавонад занг занад. ва ҳозир мегирад пагоҳ бо корашро идома медиҳад. Аммо ин бояд як-ду бор ҷаримаи калон супоранд, баъд шояд ин дам камакак дигар шаванд. Ха ин як мавзӯъ. Бо ҳаст ҳозир фикр карда бароим дар бораи забони модарӣ, дар бораи бадан шояд дарсҳо бошад. Нест. Саразм асри сеи пеш аз мелод, панҷкенти қадим асри дуи пеш аз мелод, аҷинатеппа қурғонтеппа бохтар, аҷинатеппа асри панҷи пеш аз мелод. Он чиҳое ки дар он аз он ҷо ёфтаанд аз нуқтаи назари илми имрӯз чӣ гуна онро ҳамон чунон зебо сурох карданд ки дар ҳамон замон қадим ҳунармандони қадимаи мо, ман фикр мекунам ки ҳам мақсади ман ва ҳам мақсади шумо он аст ки имрӯз блогерҳои мо ҳаддалимкон кӯшиш кунанд ки бурди мо, муваффақиятҳои мо, таърихи мо, маданияти мо, забони мо, адабиёти мо ба ҷаҳониён муаррифӣ шавад. Бигзор бо забони русӣ. Охир рост ба масхарабозӣ дигар кор пеш намеравад. Бинед тамоме инҳо як вақти муайян дорад, мебаранд дигар нест. Чӣ қадар блогерҳо ҳамихе рафта аз сабабе ки ҳамин чизе нест ки мардум, фақат чизҳое ҳаст ки вақтатро беҳуда мегузаронӣ, ба фачӣ ва мардумро ба фачӣ мекашӣ. Масалан, Диловар, шумо ҳамнасли ман ҳастед. Мо як ҷо калон шудем. Мо аз ҳаҷви Убайдулло Раҷаб хеле огоҳ ҳастем. Ва имрӯз агар мо ҳаҷви контентҳои интернетиро агар бубинем, ман бахшиш сахт расад шояд. Ин 0.00 аз 1001% он ҳаҷмҳои масалан ҳаҷмнигорои мо нест. Яъне ман намедонам мо ин зеҳни мардум як чи аст. Мардум ба ин гунаҳгор нест. Мардум хоҳед нахоҳед он ҷое ки холӣ аст, вақте ки чӣ чизе таом пешниҳод мекунед, гушна бошед, агар ҳар чизе хӯрдан мегиред. яъне ин монанди ҳамин дастурхон, ҳар чизе ки мо дар дастурхон гузорем ҳамаро гирифта мехӯранд тамошобин. Ва мутаассифона блогерҳои мо имрӯз зеҳни фарзандҳои моя, зеҳни ҳаммиллатҳои моя, зеҳни кӯдакои моя бо ҳамон ҳазлаҳои бисёр сифатан паст. ва дар баъзанаш агар мо эътибор диҳем, ин ба урфу одаду ба мусулмонӣ мо ҳалос намеояд. хусусан ҳаминое ки берун аз тоҷиконе ки берун аз кишвар ҳастанд, ҳамон блогеру блогершавову зану духтару бовар кунед, ман намедонам, лекин инҳо пешиноишон сахт мерасад ва инҳо ҳам дар назди парвардигор ҷавоб мегӯянд, ҳам дар назди қонун ҷошавад ҷавоб мегӯянд. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳам маданияти моро паст мекунанд, ҳама тарафа хулас. ин кори инҳо беамал нест. чун як баромад тамошо кардем, бисёр хуб мақулам шуд, гуфт ҳар як кори шумо, ҳар як рафтори шумо номаи аъмоли шумо аст, фардо назди шумо гузошта мешавад. ҳозир медонед ман чӣ фикр мекунам? Ман андеша дорам чаро ҳамин вазъ дар мо вуҷуд дорад. имрӯз мо андеша мекунем ки интернет контрол карда намешавад. яъне блогерҳо андеша мекунанд ки интернет контрол карда намешавад. Интернет ин як торнамои байналмилалист ки онро контрол карда намешавад, онро назорат карда намешавад. лекин бояд як чиро ба эътибор гирем. рӯзе мерасад ки ҳамин гуна ҳаҷмнигорҳое ки контентҳои бисёр фачу паст доранд, онҳо дар назди ҳам кумитаи забон, ҳам дар назди масалан фарҳанг, яъне вазорати фарҳанг, ва ҳам дар назди баъзан ниҳодҳое ки оянда онҳоро метавонад санҷиш гузаронад, дар назди онҳо ҷавоб мегӯянд. ман фикр мекунам ки имрӯз рӯзе фаро расидааст ки онҳо андеша кунанд ки роҳе ки онҳо мераванд, роҳе ки ту меравӣ ба Туркистон аст, яъне роҳе ки ту меравӣ Макка нест. яъне онҳо бо роҳи каж рафта истоданд. ва ман фикр мекунам ки агар имрӯз агар пеши роҳашонро бигиранд, имрӯз ҳадди ақал агар ҳаҷв мекунанд, ягон ҳаҷвҳои воқеан ҳам дар мантиқ рост меомада, ҳаҷвҳои аз фаҳш дур, ҳаҷвҳое ки вай шояд масалан намедонам панд медиҳад ё ин ки механдонад, яъне дар вуҷудаш намедонам ягон чизе ҳаст, ҳамин гуна ҳаҷвҳоро бояд сохта бошанд. ва рӯзаш омадааст аллакай. ҳозир аз ин гуфтаҳои мо куллан баъдан нафарон нороҳат мешаванд ва ҳатто ҳаст ки мегӯянд ту кӣ ҳастӣ ки бо тавсия медиҳӣ. Ҳаст. барои ҳамин
ҳар кас ин ба ҳамон нафарое ки тааллуқ дорад аммо каму беш нафарое ки ҳастанд гӯш мекунад ва ҳар касе ки қабул кард хуш ба ҳолаш вагарна бовар дорем ки як чизи фаче навишта бо меравад бо комментарий менависанд бо санктартоӣ мекунанд диловар биёед набошад ихе мекунем барои он ки нагӯянд ки ақидаи як ману шумост балки ақидаи аҳли илму вай аст як ақидаи равоншиносро ҳоло мехоҳем ки пешниҳод кунем. Саидмурод Давлатов яке аз равоншиносҳои хеле муваффақ ки на танҳо дар Тоҷикистон балки дар дунёро мешиносанд. Фикрешонро мебинем ва пас аз он суҳбатро идома медиҳем. Ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ман Саидмурод Давлатов ҳозир дар шаҳри Алмато ҳастам. Мехоҳам ки ба як чӣ равшанӣ андозам. ҳар боре ки амин YouTube медароем, ҳар боре ки YouTube мекушоем, бисёртар влогерои халқи мо, влогерои Тоҷикистон бисёр як чизҳои пешниҳоди мардум карда истоданд ки на ба худашон, на ба халқи мо фоидааш кам аст. беҳад фоидааш кам аст. Ё ки мисол ман доимо ҳамин аксияю мошину розыгрышу дигар чизҳо, ё ки боз баъзе дигар чизҳое ки иққадар фоидааш кам, ё ки баъзе шӯхиҳо, манин ҳазлҳо, ин чизҳое ки ба халқи мо фоидааш кам мерасад. Ҳамватанони азиз гиромӣ, як чанд дарсҳое дар дарсҳои чашмаи умед 2 сол пеш аз ин буд ё 1 сол пеш аз ин ман гуфтагӣ будам ки хуб мешуд ки ҳар якта влогере ки дар Тоҷикистон влогерӣ мекунад ё ки мисол ҳамин соҳоба мехоҳад ки дар ҳамин интернет машҳур бошад вай беҳтар буд ки ҳар якти ҳамин як соҳая гирифта ба пеш мебурд. Мана мисол гирем барои халқи тоҷик чӣ дар кор? Туризм гиред, як ҷоҳои беҳтарини ватанамо гиреду пешниҳоди халқи дунё кунед. Агар шумо тонед ки бо забони англисӣ гап задан ё бо забони русӣ гап задан, беҳтарин чизҳоя мисол таомҳои тоҷика гирифта кунед, таърихи тоҷика гирифта машҳури дунё кунед. Бисёр чизҳое ки ба дунё нишон додани ҳастем, ин чизҳо ҳаст дар Тоҷикистон. Мисол як кас танҳо дар бораи туризм кор кунед, як кас танҳо дар бораи мана мисол гӯем гиёҳҳои фоиданоки Тоҷикистон кор кунед, як кас дигар танҳо дар бораи мисол горни туризм кор кунад. Мисол як соҳаи туризм, як соҳаи дигар соҳаи натуралния продуксия ки мо мегӯем, чизҳои табиие ки мо мегӯем. Дар ин соҳа дастурхони миллати мо, ана навозиши халқи мо, меҳмоннавозии халқи мо, дар урфу одати мо, культураи халқи мо, санъати халқи мо, дар ин бора гап занед, дар ин бора халқи дунё ба нишон диҳед. Шумо бо забони русӣ карда нишон диҳед, бо забони англисӣ карда. Ин чи як чиз дигар гиред, мисол тамоми гӯшаҳои каноре бо мана мисол духтури беҳтарин бошед, шумо гиреду дар бораи ҳамин, ё ки шумо агар духтур набошеду влогер шудан хоҳед, шумо беҳтарин духтуроя маслиҳаташа гирифта нишон диҳед халқ ба, ё ки беҳтарин омӯзгороя гирифта нишон диҳед халқ ба, беҳтарин инженероя гирифта мисол ҳаракат кунед ки таҷрибаи кори ҳамин мардума шумо аста пеш бабаред ки як фоида бинад як кас, не ки фақат дар бораи мисол мошин ё ки мисол дар бораи вай аксия дар бораи мана ин чизҳои талбандагӣ, чизҳои нодаркоре ки ба даркор ё даркор не, як коре кунед ки халқ бар фоидааш расад, тамоми халқи тоҷик ба. Илтимос ман барои шумо мана ҳамин аст. Мана мисол дар соҳаи кишоварзӣ кунед, дар соҳаи кишоварзӣ кунед. Деҳқонаи мо, халқи мо беҳад бисёр аст. Деҳқоне ки мехоҳад ки фаҳмад вай чӣ хел ободӣ кардан, чӣ хел вай кораша ба пеш бурдан. ҳамин ба илм, халқ мо илм тиҳед. ҳамин суханои мо ба кадом мақсад гуфта истодам? Ба ҳамон мақсаде ки фарҳанги халқа мо ба пеш равад, халқа мо соҳиби илм шавад. Хотир набароред ки давлати пешрафта ин иқтисодиёти бақувват. Иқтисодиёти бақувват ин бизнеси бақувват, тиҷорати бақувват, корхонаҳои корпоратсияҳои бақувват. А тиҷорати бақувват, корпоратсияи бақувват ин чӣ? Ин халқи ба илм. А халқи ба илм ин ки? Халқи илм кадри, то есть ин кадри бақувват. Корпоратсияи пешрафта ин кадри бақувват. А кадри бақувват ин ки? Ин халқи ба илм, халқи босавод, халқи тавоно. Барои ҳамин қадар ҳамин диққататонро ҳамин чӣ бач партоед. Сахт орзу мекунам ки ин суханое ки ҳозир аз сидқи дил гуфта истодам ҳамто намонад, бенатиҷа намонад. ҳар кадомоятон ки ягон тавоное доред, тавоноятонро дар ин соҳа нишон диҳед. Дар ин соҳа нишон диҳед ки мо як архитектураи бақувват пайдо кунем, шаҳрҳо мо зебо шавад, обод шавад. Аз меҳнати шумо кардагӣ бо ҳазорҳо одамо фоидаша бинаду як натиҷаи калон гирем мо. Ҳамин ангура дида ранг мезанад, одам ба пеш мебарад. Бузургворои мо гуфтагӣ ҳастанд ки одам набинад, аз куҷо одам шавад.
шам агар оташ набинад аз куҷо равшан шавад? Ҳамин инсон агар ки дид ки дигар одам муваффақ шуда истодааст ҳамин роҳқате, ваям ҳавас мекунад, ваям орзу мекунад, ба аста-аста ҳамон хел мешавад. Ман умедворам ки ин суханои ман гуфтагӣ як баҳра гирифтед. миннат дорам аз шумо. ҳамин чиз ба мақсаде ки фарҳанги халқи мо ба пеш равад, халқи мо соҳиби илму тавоно бошад. дар хизмати шумо. албатта мо умед мекунем ки баъзан нафарҳоро роҳнамоӣ хоҳем кард, лекин шояд баъзан нафарҳо пайдо мешаванд ки корро мехоҳанд аз сифр оғоз кунанд. агар касе пайдо шавад ва назди шумо ояд ва гӯяд ки диловар, шумо таҷриба доред, шумо роҳро пай мудаед, шумо медонед ки чӣ кор бояд кунем, шумо метавонед ба ӯ кӯмак кунед. бале, мо дар чанд барнома ҳам гуфта будем, агар ҳамин гуфтаҳои мо тибқи гуфтаҳои мо нафаре пайдо шавад ки дар бораи сайёҳии Тоҷикистон, гиёҳҳо ва ҳар чизе ки мардума ба хубӣ мебиёрад кунанд, марҳамат биёянд, яъне ки ҳамун қолаб аст, як равиш аст, ҳамун равишро мо меомӯзонемшон, тамом метавонанд ки аллакай шурӯъ аз паси кор шаванд. Аммо мутаассифона баъдан нафарҳое пайдо мешаванд фақат ба хотири таблиғанд. Мегӯянд ки ҳам як бор реклама шарим гуфта, аз суҳбат мефаҳмӣ, шояд нафаре пайдо шавад гӯяд ки ман рафтам накардед. Дар ҳақиқат ҳамин як рӯз меоянд, мегӯянд ки ман ҳамин корро ё ки як рӯз меоянд, рӯзи ду мехоҳанд ки ӯро бурори паҳлӯ шинонӣ, таблиғ кунӣ ё чизи дигар. охир мебинӣ ки мақсадашон дигар чиз аст. агар касе дар ҳақиқат корашро, яъне ки хуб кунад, ҳамин чизро тавонад аз зудааш барояд, тамоми ана ҳамин баъдан мегӯянд секретҳо дорад, тамоми секретҳояшро мо метавонем боз кунем ва барои ӯ роҳбаладӣ кунем. диловар фурсате фаро нарасидааст ки шумо як мактаби вижаи блогерӣ дошта бошед ва ҷавононро омӯзед? дуруст, аммо агар ҳамин лоиҳае ки дорем, рости лоиҳае ки филми тоҷикон дар ҷаҳонӣ аст, ки бо чандин кишварҳо мо робита дорем ба хотири ин тақрибан 3 сол 4 солро дар бар мегирад ва бисёр захматҳое дорад ки и атрофаш хеле замонаи зиёд дорад филм. аудиокитобҳое ки мо кӯшиш дорем пешкаш кунем, яке тоҷикон шурӯъ кардагем, дигаре маснавӣ, маъне умуман китобҳое ки аз ӯ инсон ба худ чизе мегирад, аз онҳо ҳаматарафа мо мехоҳем, ман нагӯям, мо мехоҳем, аммо ҳозир фурсате нест ва вақте нест ки мо хотирамонро аз ин ҷо ҷамъ кунем, аммо дар оянда шояд. Аммо нафаре ки агар ки маҳз биёяд, мегӯяд ки ман мехоҳам ҳамин корро кунам, биё, ё баъдан ширкатҳо як бор баромада буданд, бисёр хушҳол шудам, баъдан ширкатҳо гуфтанд ки биёд мо сарпарастӣ мекунем, мардумро ҷамъ мекунем, шумо барои мо 2 рӯз ё 3 рӯз вақт ҷудо кунед. Гуфтам хуб, чаро на? Чӣ гуна мардума ҷалб кардан, чӣ гуна ҳарф задан, чӣ гуна баъзан нозикиҳое ҳаст ки мо бемоният метавонем ки онҳоро роҳбаладӣ кунем ва бигӯем ки чӣ гуна оғоз кунанд, чӣ кор кунанд. гуфтем гӯ шояд пайдо шад гӯяд ки ту чиро медонӣ, ҳамун чизе ки сазовораш гаштем. мо имрӯз ғамгин нестем, худо шоҳид аст, ғамгин нестем ки имрӯз тамошобӣ кам дорем. муҳим он нест ки киро бисёр тамошо мекунем, муҳим оне ки аз ӯ чӣ мегирад, муҳим оне ки аз ӯ чӣ мегирад. дуруст. воқеан он ҷое ки ҳангома ҳаст, он ҷое ки ғам бештар аст, он ҷое ки ханда дар ҷавҳараш вуҷуд дорад, он ҷо бештар тамошо мешавад. лекин он ҷое ки илм аст, он ҷое ки тарбия аст, он ҷое ки на ҳамеша бубинед, масалан замони хурдсолӣ на ҳамеша он чизе ки падару модар ба мо мегуфтанд ба мо маъқул буд. аку як чизи муҳими дигар ман фаромӯш кардам, барномаи бачагона надорем. ҳамин бовар кунед, ҳамин қадар ман орзу доштам, шабака кардем, шабакаи кӯдакона аст, ҳанӯз ҳаст, лоиҳаҳо ҳаст, бо кӯдакон суҳбат кардан, олами кӯдак дар омадан. баъдан як нафар пайдо шуд аз Малайзияву Индонезия, тасвириҳо, яъне ки мултикҳое ки тарбиявӣ буд, чӣ гуна салом додан, чӣ гуна хайрухуш кардан, чӣ гуна хӯрок хӯрдан, чӣ гуна дастурӯи шуштан, чизҳои оддӣ, чӣ гуна ҷой додан, чӣ гуна дӯстӣ кардан, чӣ гуна амонат нигоҳ доштан. ҳамин қадар хуб буд ки ман хостам ҳамонҳоро тарҷума кунам, аммо мутаассифона чун гуфтем наметавонам ҳама тарафа. ва ба хотире ки агар ки бо даста ҷамъ кунӣ, команда ҷамъ кунӣ, шароити мо намебардорад. ҳамаи онҳоро медонед, як коргар ду коргара ода кардан чӣ гуна аст, барое ки онҳоро қонеъ кунонӣ ки вай шавад. ё ки пештар ҳозирам баъдан шабакаҳо вай медод, ҳозир бубинед ки ягон шабакаҳо маблағ наметиҳад. ягон шабака
маблағ наметиҳад. пештар ягона ютубе ки барои мо бисёр маблағи хуб медод, неъмате буд ки аз ӯ бо як корҳо тааҷҷуба бинед ки чаро бисёр саволи хуб буд. Инро як мутахассисе ки дар дохили ҳамин хайр аст. салом алейкум ба шумо ва ба мардуми тамошо мекунанд моро. тӯли 4 сол мешавад дар соҳаи хайр ҳастам ва чӣ атрофи хайр меравад медонам. алҳамдулиллаҳ дар масъалаи онҳое ки баъди монетизатсияи ютуб куштан баромадан хайр кардан чандин бор аст ки мебинем ва мешунавем ки ҳамун мардума рафтан сиёнка мекунанд, навор мегиранд дар ютуби худшон мепартованд ва маълум нест ки вай эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё ки на. чаро монетизатсияи ютуб мурду мардум хестанд кори хайра гирифтанд? чаро вақте ки монетизатсия гирон буд намерафтанд як бемор ёки як касали як шахсе ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад намерафтанд сиёнка намекарданд, дар ютубошон намепартофтанд? чаро маҳз вақте ки ютуб монетизатсияро кушту мардум биромадан думи хайра гирифтанд ва бедалел бидуни далел мегиранд кӯмак сиёнка мекунанд ба мардум нишон медиҳанд ки ҳамун эҳтиёҷ ба кӯмак дорад. оё мо намедонем ки ҳамун эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё ки на? чунки чандин далелое буд назди мо ки ҳамун зан ё ки мард эҳтиёҷ ба кӯмак надорад, ҳамин хел мегиранд дар ютуб нашрш мекунанд. ман ном намегирам, чандин блогеру чандин админои инстаграм буданд ки ба ҳамун чизошон қабидем ки ҳамиҷода хатогӣ доштанд ва гуфтанд ки ба хотири аллоҳ вай накунед, мо ислоҳ мекунем, шояд ки дар ҳамиҷо хатогии худмон вай кардему ислоҳот кардем ва шумо ислоҳ кунед моро ки ҳамчун як устод ҳамчун як чӣ моро ислоҳ кунеду мо ислоҳ шавем. агар ки баъди ҳамин корҳое ки мисол буд агар боз як бор дига қапиден пас он ошкор кунед. яъне шумо пинҳоншон медоштед, намегуфтед ки ҳастед, чӣ ҳастанд? яъне вай бояд ки ошкор накунем, хубтару беҳтар аст, шояд ки ислоҳ шаванд. оё шудааст ки ягон нафарашро ошкор кардаед? буданд як ду-се нафаре ки ошкор кардем. шахсияте ки мисол дар корҳои хайр ягон бор вай кардагӣ нест, ӯ наметавонад ки дар кори хайр бичаспад, рафта волонтероро равон кунанд, аз ҳоли ӯ модар ё ки бародар эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё ки на вай кунанд, тафтиш кунанд ва письменном виде ай ҳамун духтур вай гиранд, коғаз гиранд ки ҳамин ҳақиқатан бемор аст ва табобат дорад ва мисол бояд ки инро ҷарроҳӣ кунем. ҳаминҳо дар ҳамин чизо дида мешавад дар бисёри баённаворо. шумо бинед ки яке аз ҳамон ютуб дароед, дар ҳамон тамоми блогерое ки баъди монетизатсия кори хайра сар карданд, ҳамин хел дар омада бинед ягонтаи онҳо отчёт надорад. якта аз онҳо ягонташ баъди навора вай кардан отчёти пурра надоранд ки чанд сум барои ҳамин модар ё хоҳар ё бародар ҷамъ шуд. бале мо медонем ки мардум эҳтиёҷ ба кӯмак доранд, не ки мо мебинем ки ҳамоиш ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад бо дигариш ӯ эҳтиёҷманд зиёдтар аст, мо бояд ина як бимонем, ӯ дигариша бигирем. ва инҳо ҳамон шахсияте ки ман намегӯм ки 100% онҳо ваян хатокор ҳастанд, бале байншон ҳаст ки хай алҳамдулиллаҳ баъд ислоҳ шуданд, не ки то ҳол мебинем ки он дигарош ислоҳ нашуданд. то ҳол бе тафтиш бе идора кардан мераванд, навор мегиранд, дар ютуб мемонанд, аз мардум кӯмак талаб мекунанд. бахшиш як рӯз гуфта будед, бисёр аҷиб буд, духтареро ки дар шабакаи иҷтимоӣ монданд, тамоми мардум пул ҷамъ кардан, хона доданд, пагоша диданд ки BMW хати гаштааст. ҳамин ҳолат чӣ гуна буд? рости гап ин масъаларо вай кардем, ҳамун шахсиятҳо амонат гузоштанд. бале дар ин ҷо зиёд мебинем ки як моҳ ним моҳ мисол меравад аробакашӣ мекунад, гӯё ки ман мисол аробакаш ҳастам ва шахсиятҳо мераванд сиёнка мекунанд, навор мекунанд, онҳо мисол аз ҳамсояҳошон пурсон мекунанд ки ҳамин эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё не. ҳамсоя мегарданд мегӯянд ки бале ҳамин як мошин ду мошин ҳаминҷа навбай кашиста, ароба кашиста ва онҳоро оям пешинаша бо фикр намекунанд ки ӯ чӣ кора буд ва чӣ кора набуд. навор мегиранд, эҳтиёҷ ба кӯмак дорад, ҳо действительно эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ва наворша дар ютубу инстаграм мепартованд. баъд ҳамун пула пагоша мегиранд, BMW мехаранд. шояд. бошад. хай ташаккур ки вақти худро дариқ надоштед. ростӣ чун шумо ки тӯли чанд сол дар ин соҳа ҳастед, ба ин хотир хостем ки аз шумо шунавем. ман худам шоҳиди зинда ҳастам ки баъзе муҳоҷирон луқмаи даҳони ноша гирифтагӣ асту дар кори хайр додагӣ аст ва мо наметавонем ки ҳамчун як вакил инро дидаву чашм кушонем.
мардум бояд огоҳ бошанд, мардум бояд донанд ки дар кӣ ва дар куҷо хайр мекунанд. хуб, ташаккури зиёд. имрӯз воқеан контенти мо бояд як аз элак бардошта шавад. тамоми блогерҳо гӯш кунанд. агар ки диҳанда шуданд, ҳатман гиранда мешаванд. ҳамин гандум нишонаи пурриваст. ҳатто бибинед дар ҳар кори хуб парвардигор моро мегӯяд як донаи гандумро андоз ба замин, дигар мебинад чӣ қадар қӯша дораду чӣ қадар. вақте парвардигор моро гӯяд ки ҳар кореро кун, доимо мо як дуо дорем, мардум мегӯем худо аз ту розӣ бошад. ҳамин қадар дӯст медорам касе моро чунин гӯяд. беҳтарин дуо аст ки худо аз ту розӣ бошад, худо аз шумо розӣ бошад. худо аз шумо розӣ бошад. ташаккур. чӣ тиҷорат аст, чиз ҳар коре набошад, ҳар амале, ҳамон кор фақат чӣ бошад, ризогии худо бошад. худо аз кори ман розӣ бошад, ҳамон сари ман боло аст. бибинед ва устод ҳам доим мегуфт ки ба коре чанг бизан. ҳол баъдан нафарон мегӯяд ки ту чаро дар бораи фалон чизҳо намекунӣ, ана фалончиро бе чаро. охир баъдан рост, баъдан кори мо вақте ки байни мардум тафриқа андозад, ман дар кораш надорам. як мақола дора мегӯянд дуруғи маслиҳатомез беҳ аз рости фитнаангез. баъдан қиссаҳои дуруғе ки мебофанд оқибати хубӣ дорад, яъне ки маънияш ба ҷалбу вай аст. аммо баъдан барномаҳо аст ё ки бидед чанг мезананд ба мавзӯъҳое ки дар ҳақиқат гирем як ваи дорад, аммо мебинед паҳлӯи дигарашро ки мардума ба ҷудоӣ меандозад. комментария медоред, мардум ду қисм тақсим мешавад. чӣ аз ин барномае ки ман кунам, мардума ҷудо кунам, мардума ҷанг доронам. як порча беҳуда набуд, фаромӯш кардам. занак гов меҷӯшид, шайтон вақте мехост ки писарашро омӯзонад, баъд мегӯяд нигоҳ кун. рафта ҳамон гӯсоларо бандашро боз мекунад, назди ҳамон кампир меравад. вақте ки гов гӯсолаашро дид, говҷӯш намедонам ғашаш меояд, чизе мешавад ки кампирро мезанад, доду вой мекунад, шавҳараш мебарояд милтиқати мебинад ки ҳамсараш хоб говро мепаронад. вақте ки мепаронад хуни ӯ дар рӯи ӯ мезанад. вақте бародари он зан дар он ҷо ки ҳамсоягӣ буд мебирояд, мебинад ки хуну фикр мекунад ки ин занро паронда, инро, яъне ки инқадар вай мешавад. баъд писарашро мегӯяд, диди бача, мегӯяд ман танҳо банди гӯсоларо боз кардам, тамом. яъне мо дар баъзан корҳо кӯшиш кунем ки пеш аз оне ки банди гӯсоларо мекушем, мегӯем ҳечи нест аст. оқибаташро ҳам фикр кардан дар кор ки чӣ гуна мешавад ҳамин барнома ё ҳамин рафтори ман, ҳамин кори ман, агар ки мардумро ба ҷудоӣ андозад, мардумро ба фикрашро ғалат кунад, охир намешавад ки тоқа баръакси дарё обозӣ кард. яъне коре кун ки чакана бошаду, аммо ҳамин фоидааш як нуқтаам бошад. агар ки барои ҷомеа хизмат кунем, ҳамон барои мо кифоягӣ аст. аммо имрӯза рафтори блогерҳоро мебинем бениҳоят, хусусан ҳозир нав ба нав бо буромада истодаанд. як вақт бинед пранк мода буд, ҳозир аз байн рафта, бо як чизҳое ки роликои кӯтоҳакое ки фачугарию, ман намехоҳам ба нафси касе расам, аммо ман мехостам бигӯямшон ки ҳамон рафторошона, суханҳошона, тамоми ҳамин хурдакакҳо ҳамона дида ба ҳамон та ки ҳатто дар як тӯй як сухани фалон блогера гуфт ки одам дар таҷуд таъсирашро гузошт. замоне вақте мо хурд будем мегуфтанд ки телевизион, агар дар телевизион як сухани хато равад, кӯдак бовар мекунад ки телевизион ба гуфтгӯ, журналист гуфтгӯ, гарчанд гапи хато гуфт, ғалат гуфт, бовар мекунад. имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин гуна аст. яъне он чизе ки дар интернет гуфта мешавад, он чизе ки як чеҳра мегӯяд, кӯдакҳо бовар мекунад. ҳамон ғалат аст, хато аст, фарқ надорад, қабул мекунад мутаассифона. ва ин як дарди бисёр сахтам ҳаст ки чунон ки дар оғоз гуфтем, аллакай вақташ аст ки имрӯз блогерҳои мо бояд фикр кунанд ки роҳе ки онҳо мераванд нодуруст аст. бо як чиза мушоҳида кардем, баъдан блогерҳо ҳастанд ки аз рӯи гуфтаи мо доранд, аммо тамошобини хуб надорад. не майли тамошобӣ номусшон намебардорад биёну назди ягон мутахассис. ака мо худмонро дар назар надорем ки намехоҳанд сархам кунанд, биён гӯянд ки ту дар ҳамин роҳ муваффақ ҳастӣ, ҳар чӣ ки бошад авзӯи зиёд дорӣ, ё ки мутахассиси ҳамин соҳа ҳастӣ,
чикор кунам каме пеш тамошобин номусшон намебардора. Баръакс вақте ки барнома мекунем чизои содда ҳамин мо ҳам бештар чизоро кӯшиш мекунем соддатар кунем ба хотири мардум бидием ва мега ки ту афсона мегӯӣ ту сафсата мегӯӣ ту аз ҳадис гап зан ё аз базан чизҳое ки умуман мавзӯи васеъ аст ан ҳамин чиз ҳам хоҳиш мекунам ки ин чиза қолаба шикананд. ташаккури сипоси бепоён ва ҳоло диловар барои он ки боз ҳамин суҳбати мо муътамадтар шавад биёед аз олими дин мехоҳем ки вобаста ба ҳамин мавзӯъ андешаашон рӯшнида бошем. ҳоҷӣ мирзо марамат, мо аз ҳоҷӣ мирзо як гуфтаҳояшонро мешунавем, пас аз он суҳбатро идома медиҳем. ҳамин интернет як неъмат аст. имрӯза хато накунам ҳама дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастем ва дида истодаем ки ҷавонои мо, блогерои мо, нафарое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд чӣ гуна рафтор доранд ва чӣ гуна аз ин неъмат истифода мебаранд. оё шумо дар кору рафтору ҳаминҳо розӣ ҳастед? салом ва раҳмати аллоҳи меҳрубон ба ҳамаи он нафарҳое ки садои мо мешунаванд. аз худованд аввалан дуо мекунем ки худои меҳрубон ҳар чизе ки мегем ба нафъи мардум боша, ба фоидаи мардум боша ва мақсад ҳар гаперо ки мегем дуруст бифаҳмандмон. имрӯз фикр мекунем ки тамоми нафаре ки ҳаст дар ҳамин рӯи олам бигем ҳама бо интернет сар кор дорад. аз он ҷумла ҳамин блогерое ки мақсад аз мо шумо ҳастанд ё як агар ихел бигирӣ ба як маънои васеътарак бугӯӣ муаррифкунандаи ҳамин мардуми тоҷики мо ҳанд. бачаҳое ки мисол бигирӣ ба номи блогерӣ машҳуранд ва чизе ки дар суҳбатам мақсад бустем ҳақиқатан ҳамин интернет ҳам бигем ягон зиёда мекунем, зеро ки тамоми мо ҳамин бисёри масъалаву масоилҳоеро ки барои худу мақсад шахсан дар кор мешавад, барои мисол як аз ҷиҳатҳои динӣ бештар ман ё баъзе чизҳои дунявиам ки агар хоҳам мисол барои фаҳмидан интернет дар муроҷиат мекунӣ, ҳама инро мақсад бардошт карда метавонӣ. барои ҳамин ман фақат ира гуфтагим ки агар аз ҳамон тарафҳои мусбиш бигем, тарафҳои хубиш, аз тарафҳои некиш агар истифода барем, интернета бисёр бисёр барои мо хайра ва барои мо бисёр хуб аст. лекин агар натонем ё ин ки мисол ҳамин корҳое да даст бизанем ки халас ки якбора нафрату бадбинӣ чӣ аз мардумон чӣ аз мардуми ғайр пайдо шава, албатта ин зиштаст. ҳатто ман як чиз ҳамҷода қайд карданем ки агар ҳамин рӯз ба нигоҳи ман ҳамин блогерҳое ки мисол ҳамин касба бигем пеша кардан ё ҳамин роҳро пеша кардан, агар ба шарте ки ино як сатҳи дониши хуб медоштанд, як фаҳм, дарк, адаб, ҳамин чизҳо агар дар ҳамин блогерҳои мо мешид, худо хоҳад баъд масалан интернет ҳам дуруст истифода мебурданд. фикри ман ҳамин диловар. ҳозир шумо аз рад эътибор додед куҷо аз ақл берун аст, ҳамонро бештар тамошо мекунед. яъне ҳар коре ки ғайриоддӣ мекунӣ мебинӣ ки аллакай ту машҳур ҳастӣ. ва сабаби ҳамин барои чӣ мо чанг задем ба ин мавзӯъ, барои чӣ ки мо тӯли як ҳафта ин мавзӯъро корбаст дорем, дар ҳақиқат пештар мо эътибор намедодем, яъне ки мегуфтем ки айби мардум аст, мардум тамошошон накунанд мегуфтем. ва имрӯз фаҳмидем ки дар ҳақиқат хато мекардем, айби мардум набудааст. вақте бозор холӣ аст, чун гуфтам вақте дастархон ки холӣ аст, ҳар чӣ гузоранд ҳамона мехӯрем. инҳо ки бозор холӣ аст, нест нафаре ки ин корҳоро кунад, мардум бояд маҷбур ҳамона тамошо мекунад ва ҳар тавре ки ҳаст ба ҳамон самт мекашад. аз кори ҳаминҳо шумо аслан розӣ ҳастед ё на? намедонам қимор дохил мешавад ё на ҳамон конкурсҳое ки мекунанд. ва ҳатто нигоҳ кунед, як бисёр саволи муҳим, дар ҳамин конкурсҳошон бемошоллову иншолло намегузарад. ин чӣ гуна мешавад? мисол агар ки рас ҳаром бошад? акл бародари азиз диловар, хайр ман фикр мекунам ки ҳамин чизҳоеро ки шумо масъалаеро ки шумо мепурсед, мақсади шумо ҳамае ки халас ҳамин блогерию ҳамин корҳоеро ки ҳақиқатан қайд кардем, ҳамино бисёр як оқилона боша, бисёр як мақсад барои ҳамон гӯшкунанда ҳам як таъсири хуб бигзора, аз ҳамонҷо як бардошти хуб куна. лекин
حقیقتا اون چیزی که شما مثال میگین درباره مو کنکورس هستم این از نظر این برادر عزیز همین چیز حقیقتا تیمار آخه این در تیمار بودنش یگان شبهه نیست. حتی همون آیت قرآنی که این نمال خمر و المیسیر همون میسیری که در قرآن اومده همون تیمار است که خدای مهربان همین تیمار مقصد گفته از ریجسون این عمل شیطانی پلید است و عملهای شیطانی است فاجتنبوه لعلکم تفلحون. شما از این عملهای شیطانی مقصد کنار بسین دور بسین تا نزد من نجات بیابید. ولی حقیقتا همیشه فکر میکنن یا نمیدونن یا ممکن که میدونن که اینش با مثال فهمیدن در کار. اگر باشد که دانسته همی کار کنن ولی همون کلمه هایی که مثال با خودی همراه با بسم الله آغاز کردن و با انشاءالله سر کردن و این چیزها را دیگر در درون استفاده بردن تمامیت ممکنه همین چیزها را برای آن استفاده میبرن که حیات مردم ما که از بس که بسیار همین مسلمانان دینشان را دوست میدارن و همین کلمه را که دوست میدارن شاید همین هم رنگ یک خواب پوشی باشد با چشم مردم. مبلغ به دست می آوردگی حلال نیست یکم. دویمش که همون قسم هایی که اگر میخرد حالا که مثال من راستی به همیش وقت توجه ندارم با هرکن دیگه رو کار نمیتونم خوب است که توجه ولی ندارم. میشنم که حتی میگه در همون درونم همون در همون کنکورس هم مقصد با همترین نیرنگ و حیله ها هست که همون چیزهایی که اساسی را که میگذارن مقصد در همون کنکورس هاشون با همون با دستای مثال یکان نفرهای علایده میرسه گفته در این شریف شون هم هست حتی در همون دقیقه هایی که در همین وقتی که در همین صرف میکنن همون وقت هم حتی پیش خداوند البته گناهگارن که وقت حتی نادرست گذراندگی هم. بعد سببگاری همین قدر نفری که در همون داخل میشود همون در همین ها گناهگار میشن برای که تشکیل کننده همین مثال کار کسی که باشد همون گناهگاره برای که این قدر مردم دیگر هم بود جلب کرده اگر که اینا هم گناهگارن لیکن اصل گناه اما آدم تشکیل کننده تماشابین چیه تماشابین هم اگر همین لذت برای همون هم گناهگار میشه. اگر تماشابین هم لذت برای آدمی چیز مثلا بعضی آدمی از تماشا میکنن میگه که اچه کار خوب نیست همی کاری نادرسته پیش رای همین کار را باید بگیرم. وقتی مثلا آدم به این نظر نگاهش میکنه همون کار را برای باموزه اگر یک جا برای با گفت زدن شاید دلیل حجت داشته باشه به این نظر و به این مقصد باشه که نگار نیست. یکی با مقصدی که از او استفاده برون گفته البته ایشتم که نگار میشه. و گفتنی هستیم که حضرت راستی همین تمام بلاگرهایی که هستند یگان خدا شاهد است. بینید به خاطر خدا نسبت یگان تاش نه بدبینی داره نه یگان چیزی دیگر فقط دلمون برای مردم میسوزد که مردم رو به همین راه نبرن و در آخر از شما خواهش میکردیم که در حقشان دعا کنیم چون اینها برادران ما هستند فرزندان ملت ما هستند. انسان گناهگار است چون گفته شاید اصلاح شود. هر یک تماشابین که آمین گوید شاید اصلاح شوند و یک کمی هم باشد یک نقطه و یک سهم خودمون را گذاریم دوست تبروار دشمن شکروار و امروز سخنان من تو را درد کند فردا سخنان من تو را مرد کند به خاطر مرد شدن شما. همون حضرت جنونی هم میگه بگفتم تلخ تا شیرین شوی زود. تلخ هم بگم برای خاطر شیرین شدن بگم. مثل که شما خیر کردین ما هم در راستی هیچ کدام همه بدبین نیستیم بدخواه نیستیم. فقط مثال هر چیزی را که میگیم همون در زیر حدیث پیامبر که مؤمن آن کسی هست که برای خودش چیزی را دوست می‌دارد برای برادر مسلمان دوست بدارد. یعنی ما هم دوست می‌داریم که همین راه نادرست است راه خطا است نه مثال غیر اینا با کدام راههایی را که در همین بین مثال بلاگرای ما اگر کاری را مثال پیشه کنن که بر ضرر اخلاق مردم ما ای بر ضرر همون مثال تربیه هایی که مردم ما داره بر خلاف همین باشد مثلا اینه که از همین راه هاشون بگردن و تا با چندین آدم دیگر از این زهرالود نکنن.
خداوند نگهبانو الله بی درد و بی غم تا کنه. дар ин тӯли сол ҳамин чандин 5 сол 6 сола мешавад ба чӣ роҳҳо дучор нашудем, ба чӣ баландиҳо, ва мо яқин медонистем ки ҳар коре ки ба фоида аст пешаш пур аз хор аст, пур аз санг аст, сангзаниҳо аст, аммо таҳаммул кардем, омадем то имрӯза. худоро шукр мегӯем, худоро шукр ки як нуқта ҳам бошад мардум гӯш мекунад, яъне дар назар дорем каме ҳам бошад мардум гӯш мекунад ва аз ҳама муҳимаш эҳтиром мекунад. дар биёбон гар ба шавқи каъба хоҳӣ зад қадам, сарзанишҳо гар кунанд хори муғелон ғам махӯр. яъне агар ту нияти расидан ба чизе дошта бошӣ, садҳо хоре ба пояд меғалад ва ту бояд ғам нахӯрӣ. иловар ташаккур барои суҳбати ҷолиб. ман фикр мекунам ки аз ин суҳбати мо на танҳо блогерҳое ки ҳоло моро тамошо мекунанд ва ин барномаро пайгирӣ менамоянд, балки ҳар нафаре ки тамошобини шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд чизе барои худ гирифтанд. خوش ташаккур, сипос. رحمت. این بار عظیم است که بر کوه گران است، این نور درونی دل عاشق نهان است. غافل جز تعظیم خدای تو چه دانی، یک سر